Салом. Имрӯз крайний день детский сад ба. Имрӯз сана 2 май. Амира гирифтам аз садик, дигар садик ба перевод мекунам. Ясмин на вообще гирифтам. Мактаб ба мерад, худо хоҳад. Ин садики мо буд. То ин садик ба омдана. Муроҷон ки Ясмин вай садик ба мерафт. Главное, ин садик ба перевод кардак будем. Уже Муроҷон мактабхон шудакшанда ин садик ба перевод кардем. Ясмин ки Амир омад. Акнун Амира дигар садик ба перевод мекунем. Садики пеш хонамо. Пеш ин районанда мо зиндагӣ мекардем. Баъди хона харидан дур шуд ин садико мова. Амира пеш хонамова садик ба перевод мекунем. Ясмина мактаба гусел мекунем. Инҷа главный корпусаш даромдам, бухгалтерияш ба рассчитаться кардам. Намихел гап, грустновато. Бо дигар садик рафтан дар кор, бо муаллимаҳои нав, воспитателҳои нав, бачаҳои нав, группи нав. Надо ещё привыкать. Но уже баъди отпуск мешавад, чунки пага басварда отпуск ба меброем, ҳамин ки ближе к сентябрю приедем. Вот такие дела. Ани мо ҳолям боду ҳаво мана михел. Ҳама ҷо лужа, барфчаҳоям ҳай даже. Ну чё, Ясмин, последний день садик? Да. Грустно? Нет, не грустно. Не грустно? Пошли, Амир. Весело? Амир! Амир, смотри! Мама, а ты взял много игрушка? Взяла. Много? Много. Аура, а машине? Со всеми прощалась? Сказала пока-пока всем? Амир! На ключ, Амир. Аура, на машине? Нет, Мурат дома. Сейчас. А мы сейчас заснем? М? А мы сейчас заснем, Мурат? Возьмем, возьмем. Мы еще домой пойдем. Не боюсь, что. Амир, Амир, скажи.